аловиддин абдуллоев ҳунарпешаи халқии тоҷикистон ва ҳайжнигори хушном дунёи фониро падрӯз гуфт. дар бораи марги аловиддин абдуллоев корбарони фазои маҷозӣ дар саҳифаи иҷтимоии фейсбук навиштаанд. аловиддин абдуллоев соли 1989 донишкадаи давлатии санъати ба номи мирзо турсунзодаро хатм карда, фаъолияти кориашро дар театри мусиқии масакавии шаҳри бохтар собиқ қурғонтепа шурӯъ намудааст. ҳамчун ҳунарпеша ва коргардон бо муваффақият кор кардааст. чанд соли охир сардори раёсати фарҳанги вилояти хатлон буд. моҷарои имтиҳон, антигона, табиби зуракӣ, бозиҳои манфиатҷӯёна ва ҳилаҳои аҷузкампир аз зумраи намоишномаҳоеанд, ки номбурда дар он нақши марказиро бозидааст. дар филмҳои братан, падари маҳтобӣ, туҳмат, чоҳ, қиёми рӯз, шоҳид ва интихоби ман, инчунин филмҳои телевизионии дар орзуи падар, бағоҷ, фарзандони бегона, қарзи виҷдон, силсилафилми хуррамдиёр ва ғайра низ нақшҳои хотирмон офаридааст. дар бисёр филмҳои ҳуҷҷатӣ низ ба сифати нақшофару коргардон иштирок намудааст. барномаи махсуси телевизионии шӯхиҳои аловиддин, ки қаҳрамонҳои шӯхиҳояш аз рӯзгори атрофиён гирифта шудааст ва аксар муаллиф худаш ҳасту якбора чанд нақшро меофарад, писанди омма гардида буд. аловиддин абдуллоев сар аз моҳи сентябри соли 2019 яке аз доварони шоу барномаи талант низ буд.